соли 2024 барои мардуми Тоҷикистон соли таърихӣ ва ҳамчун соли дастовардҳои арзишманд дар кулли соҳаҳо сабт мегардад. дар ин соли хотирмон пешрафту тараққиёти соҳаҳои иқтисоди миллӣ аз ҷумла соҳаи роҳу нақлиёт ба натиҷаҳои самарабахш ноил гардид. дастовардҳои муҳими соли 2024 дар самти бунёди роҳҳо ин мавриди баҳрабардорӣ қарор додани роҳи мошингарди Бохтар-Левакан-Данғара, гузоштани санги асос ҷиҳати оғози лоиҳаи бунёди роҳҳои мошингарди Данғара-Гулистон ва Гулистон-Фарход, кушодашавии маркази рақамикунонӣ дар соҳаи нақлиёт, маркази минтақавии дипломатияи нақлиётӣ, ифтитоҳи озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии иншооти нақлиётӣ ва навсозии пули мошингард дар болои дарёи Душанбе мебошад. дар соли 2024 татбиқи лоиҳаҳои сохтмон ва бунёди роҳҳои автомобилгард идома пайдо карданд. 10 сентябри соли 2024 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар роҳи мошингарди Конибодом Кучкак ва 11 сентябри соли 2024 бо рафти корҳои сохтмонӣ дар роҳи мошингарди Роғун Обигарм Нуробод шинос шуданд. роҳсозону муҳандисон бо нерӯи тоза ва заҳмату матонат корҳои сохтмониро дар ин қитъаҳо анҷом додаанд, ки татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузории ҷалбгардида дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. дар соли 2024 корҳои сохтмонӣ дар доираи лоиҳаи сохтмони роҳи автомобилгарди Обигарм Нуробод ба анҷом расонида шуд. роҳи мазкур аз се қитъа, яъне аз се марҳила иборат аст. марҳилаи аввал ва дуввуми он, ки аз 75 километр иборат аст, корҳои сохтмони он ба анҷом расонида шуд. дар доираи лоиҳа сохтмони як қатор иншоотҳои сунъӣ аз қабили қубурҳои обгузари ҳаҷму андозаҳои гуногун, сохтмони пули муваққатӣ аз болои обонбори нерӯҳои барқии обии Роғун, сохтмони тамбадеворҳо ва дигар иншоотҳои сунъӣ, хати равшандиҳӣ, роҳҳои пиёдагарду дигар инфраструктураи зарурии сари роҳӣ амалӣ карда шуд. ғайр аз ин, дар доираи лоиҳаи мазкур бунёди хонаи модару кӯдак, таваққуфгоҳҳо барои мошинаҳои боркашон, сохтмони бозорчаҳои мавсимӣ, ки дар он занҳо метавонанд дар оянда масъолаи истеҳсоли хонагиро ва кишоварзиро ба фурӯш гузоранд ва бо ҳамин роҳ сатҳи зиндагии хешро обод гардонанд. бо мақсади беҳтарсозии дастрасии мардуми минтақа, мардуми маҳал ба нуқтаҳои муҳими иҷтимоию иқтисодӣ, дар доираи лоиҳа беҳтарсозии роҳҳои маҳаллӣ дар 11 маҳалли аҳолинишин ба инобат гирифта шудааст, ки дарозии он зиёда аз 30 километрро дар бар мегирад. ин дар марҳилаи аввал аст. марҳилаи дуюми лоиҳа низ, ки қисмати таги камар Нурободро дар бар мегирад, дар он беҳтарсозии зиёда аз 35 километр роҳҳои маҳаллӣ дар 13 нуқтаи маҳаллои аҳолинишин ба инобат гирифта шуда дар сатҳи амалисозӣ қарор доранд. дастоварди назарраси дигар дар соҳаи роҳу нақлиёт дар соли 2024 ин рақамикунонии соҳаи нақлиёт мебошад. ин аст ки 29 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар заминаи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт, маркази минтақавии дипломатияи нақлиётӣ ва озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии иншооти нақлиётиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт аз се сохтори асосӣ, таҳиякунандагони барномаҳои электронӣ ва амнияти иттилоотӣ, раёсати низоми идоракунии дороиҳои роҳ, раёсати низоми зеҳнии нақлиётӣ ва операторони системаҳои рақамии соҳаи роҳу нақлиёт иборат мебошад. ҳар як раёсат барои амалӣ намудани барномаҳое ки дар доираи 30 модул таррезӣ шудаанд, фаъолияти худро вобаста ба самт роҳандозӣ намуда, ба рӯйхатгирӣ ва шиносномакунии пурраи дороиҳои роҳ, барномасозиҳои модулҳои рақамикунонии соҳаро анҷом медиҳанд.
система электронии марказ бо равзанаи кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва агентии инноватсия пайваст шуда барои сода гардонидани раванди хизматрасонии нақлиётӣ мусоид мебошад. корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонии соҳаи нақлиёт дар асоси дастури сипоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсис дода шудааст. марказ бо 60 ҷойи корӣ бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ таъсис дода шудааст. ҳадафҳои асосии марказ ин пеш аз ҳама рақамикунонии пурраи соҳаи роҳу нақлиёт ба таври электронӣ пешниҳод намудани зиёда аз 100 намуд хизматрасониҳои соҳаи роҳу нақлиёте ки мавҷуд ҳастанд, саҳеҳ ва шаффоф ҷамъоварӣ ва пешниҳод намудани ҳисоботҳои оморӣ, аз байн бурдани омилҳои инсонӣ, коҳиш додани иқтисоди пинҳонӣ ва дар натиҷа саҳми соҳаи нақлиётро дар маҷмӯи маҳсулоти дохила зиёд кардан мебошад. айни ҳол рақамикунонии соҳа дар 30 модул муайян гардидааст ки 13-тои он мавриди корбарӣ ва истифодабарӣ қарор дорад. озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии иншооти нақлиётӣ бошад аз бахшҳои озмоиши бетон ва регу шағал, асфалт ва қир, маводи кимиёвӣ, озмоиши экологӣ ва корҳои пеш аз лоиҳакашӣ мебошад ки бо таҷҳизоти наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар доираи гузарондани озмоишҳо бо истифодаи таҷҳизоти маъмулии анъанавӣ ва муосири технологӣ бо услуби мухталиф аз интихоб, ҷудо кардан ва дастрас намудани маводи намунавӣ то пешниҳоди хулоса зиёда аз 100 намуд амалиёти санҷишӣ гузаронида мешавад. озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии иншооти нақлиётӣ ба хотири назорати ҳамаҷонибаи раванди сохтмони роҳҳои минтақавиву моҳияти байналмилалӣ дошта бо тамоми дастгоҳҳои насли нави корӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бо доштани чунин имконият феълан ҳангоми корҳои бунёди тамоми марҳилаҳои сохтмонӣ аз назорат гузаронида мешавад, аз ҷумла сифати масолиҳҳои сохтмонӣ аз қабили асфалт, қир, регу шағал, маводҳои кимиёвӣ ва дигар масолиҳҳо ки зарур ҳастанд гузаронида мешаванд. озмоишгоҳ дар баробари доштани маркази муосирӣ санҷишӣ ҳамчунин озмоишгоҳи сайёриро низ дар ихтиёр дорад ки бевосита гурӯҳи корӣ ба маҳалли сохтмон сафар намуда корҳои анҷомёфтаро аз ташхис мегузаронанд. тамоми марҳилаҳои санҷишие ки дар ҷараёни корҳо зарур ҳаст аз ҷониби мутахассисони пажӯҳишгоҳ анҷом дода мешавад ва имконияти хуби озмоишгоҳ ба сифати корҳои сохтмонӣ дар иншооти роҳу нақлиёт боис гардидааст. феълан ҷиҳати гузаронидани корҳои омӯзишӣ ва кандани нақ ба анҷом додани дигар тадбирҳои сохтмонӣ мо дар баъзе техникии худ дастгоҳҳои бесарнишини назоратӣ дорем ки чунин имконот хоса дар мамлакати мо ки кӯсор ҳаст муҳиму зарурист ва корҳоро дучанд осон месозад. дастоварди назаррас ва муҳим дар самти сохтмон ва бунёди роҳҳо дар соли 2024 ин мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани роҳи мошингарди бохтар-левакан-данғара мебошад. матонату нерӯи хастанопазири роҳсозон дар қитъаи мазкур самараҳои некро ба бор оварданд. 7 ноябри соли 2024 бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳи мошингарди бохтар-левакан-данғара ба истифода дода шуд. сохтмон ва бунёди ин роҳ дар 3 марҳила амалӣ гардида 68.8 километрро дар бар мегирад. маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳҳо дар тӯли фаъолияти худ дар соли 2024 ба як қатор дастовардҳо ноил гашт. ин ҳам бошад ба анҷом расондан ва ба истода супурдани роҳи автомобилгарди бохтар-левакан-данғара мебошад. роҳи бохтар-левакан-данғара аз 3 қисмат иборат буда, қисмати аввали он бохтар-левакан аз рӯи нишонадандаҳои техникӣ барои дараҷаи 1Б ва қисмати дигари он яъне левакан-лолазор-данғара аз рӯи нишонадандаҳои техникӣ барои дараҷаи 3 шомил мегарданд. ин роҳ барои рушди минтақа, барои рушди худи кишвар ва минтақаи осиёи марказӣ саҳми калон дорад, зеро минтақаи бохтар ва кулоб ва минбаъд афғонистон ва ҷумҳурии халқии хитой тариқи вилояти бадахшон пайваст менамояд.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имкониятҳои транзитии тоҷикистонро самаранок истифода намуда ба хотири таҳкими робитаҳои иқтисодии минтақавӣ, роҳсозӣ ва хизматрасониҳои логистикиро рушд медиҳад. як нишондиҳандаи дигаре ки мо метавонем ба хушнудии онро қайд намоем, ин боло рафтани индекси логистикаи ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳар 2 сол бонки умумии ҷаҳонӣ ин гуна тадқиқот мегузаронад ва дар тадқиқоте ки соли 2023 гузаронд мо аз зинаи 137 ба ҷои 97 рафтем, яъне ки 34 зина нишондиҳандаи мо дар ин самт беҳтар гардид. ин ҳам яке аз нишондиҳандаҳои хуби соҳа аст ва ин аз рӯи омилҳои масалан вақти интизорӣ дар марз, сода гардонидани расмиёти гумрукӣ, тезтар гирифтани ҳуҷҷатҳои нақлиётӣ, таъмини инфраструктураҳои нақлиётӣ, инфраструктураҳои сарироҳӣ, аз рӯи ин ва дигар омилҳо ин баҳо дода мешавад ки албатта ин ҳам яке аз нишондиҳандаҳои хуби соҳа ба шумор меравад. ҳамчунин зимни ба истифодадиҳии роҳи мошингарди бохтар Левакан-Данғара, президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи бунёди роҳҳои мошингарди Данғара-Гулистон ва Гулистон-Фархор шинос шуда ба корҳои сохтмонӣ оғоз бахшиданд. қитъаи Данғара-Гулистон 50 километр роҳро ташкил намуда дар маҳалҳои аҳолинишин аз 4 хати ҳаракат иборат хоҳад буд. масофаи умумии қитъаи Гулистон-Фархор бошад 29,6 километрро ташкил намуда бо ҷалби сармояи хориҷӣ ва саҳми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сохта бунёд мегардад. татбиқи лоиҳаҳои ҷадид дар самти бунёд ва азнавсозии роҳҳо дар шаҳри Душанбе чун тарҳҳои муосири шаҳрсозӣ амалӣ мешаванд. имрӯзҳо корҳои лоиҳакашӣ, сохтмонӣ ва раванди бунёди роҳҳо дар шаҳри Душанбе дар авҷ буда барои баландбардоштани сатҳи инфрасохтори коммуникатсионӣ дар пойтахти ҷумҳурӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардида истодаанд. 5 декабри соли 2024 президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо корҳои анҷомёфта дар ободонию навсозии хиёбони Исмоили Сомонии пойтахт ва пули мошингард дар болои дарёи Душанбе шинос шуданд. дар рафти ороиши пули мошингузар ки аз 2 канори роҳ 6 қисмро ташкил медиҳад, бо истифода аз конструксияҳои оҳанӣ 15 нуқтаи идоракунӣ сохта шуда ба дарозии 473 метр панҷараҳои оҳанини дорои тарҳу услуби муосир насб гардидааст. баландии ороишоти конструксионӣ дар қисмҳои алоҳида аз 16 то 21 метрро ташкил медиҳад. хизматрасонии нақлиёти рӯизаминӣ яке аз самтҳои муҳими соҳаи иқтисоди кишвар ба ҳисоб меравад. зеро 98% ҳамлу нақли бору мусофирон маҳз ба нақлиёти автомобилӣ ва роҳи оҳан рост меояд. соли 2024 низ соли خیلی باورور بود در ساحه نقلیات با اندیشیدن چاره‌های ضروری حجم بارکشانی توسط نقلیات اتومبیلی در 11 ماه سال 2024 بیش از 37 میلیون تن را تشکیل نمود که این نسبت به همین دوره سال 2023 114% را تشکیل میدهد. حمل و نقل بین المللی یا خود حمل و نقل توسط نقلیات راه آهن باشد بیش از 6 میلیون تن را تشکیل نمود که این هم نسبت به همین دوره سال 2023 یا خود سال گذشته 4% بالاروی را تشکیل نمود. нақши нақлиёт ва логистика дар замони муосир барои пешбурди ҳамкориҳои иқтисодӣ, тиҷорати байналмилалӣ, ҳамлу нақли бо сифати молу маҳсулот ва баландбардоштани иқтисоди миллӣ муассир мебошад.
муассисаи давлатии нақлиёти автомобилӣ ва хизматрасонии логистикӣ рушди соҳаи нақлиётро бо корхонаҳои нақлиётӣ, ташкили ҳамлу нақли байналмилалии бор ва хизматрасониҳои логистикиро дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ намудааст. соли 2024 барои комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр соли бобарору хотирмон буд, чун дар давоми соли 2024 корҳои зиёде дар соҳа ба анҷом расонида шуданд. беш аз ҳама нишондиҳандаҳои омории соҳа, яъне ҳаҷми боркашонӣ ва гардиши бор ба маротиб зиёд шуданд ва дар хизмати мардум имрӯз 211 та корхонаҳои нақлиётӣ қарор дорад, ки ҳамарӯза ба боркашонӣ ва ба мусофирбарӣ сару кор доранд. наздики 60 адад корхонаҳои нақлиётӣ имрӯз дар самти байналмилалӣ фаъолият мекунанд, ки ин хеле нишондиҳандаи хуб аст. яъне дар бозори хизматрасонии нақлиётӣ аллакай нақлиётчиҳои ватанӣ рақобатпазир ҳастанд. яке аз дастовардҳои дигаре ки назаррас аст, ин ташкил ва чопи маҷаллаи роҳ ва нақлиёт, ки маҷаллаи илмӣ ва оммавии соҳавӣ мебошад. маҷаллаи мазкур имконият медиҳад, ки олимон, коршиносони соҳа аз пешравиҳои соҳа, аз дастовардҳои нав, аз проблемаҳои ҷойдошта ба мардум, умуман кормандони соҳа масъалаҳоро рӯи варақӣ ҳамин маҷалла биёранд. яъне як майдони бисёр баҳсу мунозира ва як имконияти хуб барои мубодилаи иттилоот дар самти соҳаи роҳу нақлиёт ба шумор меравад. аз дастовардҳои дигаре, ки дар умуман комплекси нақлиёт гуфта метавонем, ин рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ, ҷиҳати муфид ва самаранок истифода бурдани имкониятҳои транзитӣ ва логистикии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар соли 2024 4 ёддошти тафоҳум бо Корея, бо ҷумҳурии халқии Хитой, бо Федератсияи Россия ва бо Покистон имзо гардид. дар доираи барномаи давлатии рушди низоми логистика дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 ҷиҳати сохтмон ва бунёди марказҳои логистикӣ ва таъмини сатҳу сифати зарурии иншоотҳои муосири логистикӣ, ки аҳамияти миллӣ, минтақавӣ ва байналмилалӣ доранд, татбиқи якчанд лоиҳаҳо дар назар аст. дар ҳамкорӣ ва бо дастгирии Эксимбонки Корея ва ширкати PwC Корея аллакай мо нақшаи генералии рушди низоми миллии логистикаи ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳия намудем, ки ин ҳам яке аз дастовардҳои сол ба шумор меравад ва дар идомаи лоиҳаи мазкур аллакай ҳисоботи аввали нақшаи сохтмони маркази логистикӣ дар минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб низ таҳия гардидааст. инчунин лоиҳаҳои сармоягузорӣ барои сохтмони марказҳои логистикӣ дар гузаргоҳи сарҳадии Фотиҳобод байни Тоҷикистону Ӯзбекистон, дар шаҳри Хуҷанд, дар Панҷи Поён, дар шаҳри Бохтар, дар шаҳри Душанбе низ омода гардиданд. аллакай таваҷҷӯҳи бонкҳои аврупоӣ барои сохта ва ба истифода додани маркази логистикии Фотиҳобод зоҳир гардид. яъне дар натиҷаи гуфтушунид ва мулоқотҳо ва қаблан розигиашонро доданд барои маблағгузории ин маркази логистикӣ дар ин гузаргоҳ ва мо бо бахши хусусӣ дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон низ корбарӣ намудем, ки таносуби 80/20 80 маблағгузории хориҷӣ ва 20 маблағгузории бахши хусусӣ мувофиқаи пешакӣ ҳосил гардидааст. барои мутобиқ намудани марказҳои логистикӣ ба талаботҳои муосир низ як қатор корҳо анҷом дода шуда истоданд пешакӣ, аз ҷумла кашидани роҳи оҳан аз стансияи роҳи оҳани Кӯлоб то минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб, ки дар он ҷо сохта ва ба истифода додани маркази логистикӣ пешбинӣ мегардад. сохта ва ба истифода додани маркази логистикӣ дар шаҳри Хуҷанд низ мавриди баррасӣ қарор дода шуд бо дастгирӣ ва маблағгузории бонки осиёии рушд. асоснокунии техникӣ иқтисодии ин лоиҳа аллакай гузаронида шуд. яъне сохтмони ин марказ дар доираи лоиҳаи долони иқтисодии Шимкент, Ташкент, Хуҷанд пешбинӣ гардидааст. сохта ва ба истифода додани маркази логистикии Панҷи Поён аллакай асоснокунии техникӣ иқтисодӣ дорад. ин лоиҳа ҳанӯз солҳои 2011-2012
омода гардида буд ки сохтани маркази логистикӣ дар ин гузаргоҳ байни Афғонистон ва Тоҷикистон низ аз манфиат холӣ нест. дар натиҷаи амалӣ намудани талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи онҳо дар раванди фаъолияти ҳамлу нақли байналмилалӣ ҳамкориҳо бо кишварҳои ҳамсоя густариш ёфта, дар соли 2024 раванди содагардонии расмиёт роҳандозӣ карда шуд. дар самти ҳамлу нақли байналмилалӣ вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш намуда истодааст ки барои соддагардонии расмиёти ҳамлу нақл бо кишварҳои хориҷӣ яъне чораҳои зарурӣ роҳандозӣ гардад. аз ҷумла дар соли ҷорӣ бо ворид намудани тағйиру иловаҳо ба созишнома оид ба ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ бо ҷумҳурии Ӯзбекистон яъне тағйироти зарурӣ ворид карда шуд ки гузариши транзитии воситаҳои нақлиёти боркаш тавассути ҳудуди ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон яъне ки бидуни рухсатнома амалӣ мегардад ва бо имзо гардидани протоколи мазкур шурӯъ аз 25 ноябри соли 2024 яъне гузариши воситаҳои нақлиёти боркаши ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути ҳудуди ҷумҳурии Ӯзбекистон бидуни рухсатнома амалӣ мегардад ва ҳамзамон лоиҳаи созишнома дар таҳрири нав оид ба ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ бо ҷумҳурии халқии Хитой таҳия гардида бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маъқул дониста шуд ки дар баррасии онҷониб яъне дар баррасии ҷумҳурии халқии Хитой аст ва бо имзо гардидани ин созишнома гузариши транзитии воситаҳои нақлиёт аз ҳудуди кишварҳо яъне аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҳудуди ҷумҳурии халқии Хитой барои интиқолдиҳандагон пешбинӣ мегардад. назорати ҳаракати воситаҳои нақлиёти гаронвазн ва калонҳаҷм дар роҳҳои автомобилгард бо мақсади пешгирии роҳҳо аз вайроншавӣ муҳим арзёбӣ мегардад. дар самти нигаҳдории роҳҳои автомобилгард ва назорати риояи қоидаҳои аз роҳҳои мошингард гузаштани воситаҳои нақлиёт бо вазн ва андозаҳое ки аз меъёри муқарраршуда зиёданд, масъулони хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт нуқтаҳои баркашӣ ва тарозуҳои муосири динамикиро дар ҷумҳурӣ зиёд менамоянд. яке аз дастовардҳои хадамот дар соли 2024 ин пешгирӣ намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёти гаронвазн дар роҳҳои автомобилгард мебошад ки дар соли ҷорӣ нисбати воситаҳои нақлиёти гаронвазн корҳои нозоратии ҷиддӣ баро монда шуда воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгард тибқи меъёрҳои муқаррар карда ҳаракат намуда истодаанд. дар соли 2024 аз ҷониби хадамоти давлатӣ назорат танзим дар соҳаи нақлиёт ҷиҳати пешгирӣ намудани воситаҳои нақлиёти гаронвазн таҷҳизотҳои замонавӣ харидорӣ карда шуда барои санҷидани вазни воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгард насб карда шуданд ки дар минтақаи Кӯлоб тарозуи динамикӣ ки бевосита тариқи электронӣ бо гузариши воситаҳои нақлиёт вазни воситаҳои нақлиётро муайян мекунад ва инчунин дар шаҳри Норак ва ноҳияи Файзобод чунин таҷҳизотҳои замонавӣ насб карда шуданд ки бо мусоидати чунин таҷҳизотҳо албатта воситаҳои нақлиёт пешгирӣ карда шуданд ва дар доираи талаботҳои санад меъёрҳои ҳуқуқӣ ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба танзим дароварда шуданд. умуман дар даромадгоҳи шаҳри Душанбе 7 нуқтаи назоратӣ доимӣ дар якҷоягии бозрасии давлатии автомобилӣ ташкил карда шуданд ки бевосита барои ворид шудани воситаҳои нақлиёт бепардаи ҳимоявӣ кормандони хадамот дар ин нуқтаҳои назоратӣ шабонарӯзӣ назорат карда истода ва воситаҳои нақлиёте ки бепардаи ҳимоявӣ бо борҳои пошкунанда вориди шаҳр мешаванд пешгирӣ карда мешаванд. вобаста ба иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 июни соли 2023 бо мақсади ба роҳ мондани пардохти ғайринақдии ҳама намуди хизматрасониҳо дар сохторҳои хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт тадбирандешиҳои саривақтӣ роҳандозӣ гардиданд
ки дар натиҷа додани иҷозатнома, пардохти ҷаримаи протоколҳои маъмурӣ, инчунин дар нуқтаҳои баркашӣ додани сертификати баркашӣ пурра ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. дар соли 2024 нисбати 2700 қоидавайронкунанда, яъне ронандагони воситаҳои нақлиёти гаронвазн дар доираи ваколатҳои хадамот чораҳои зарурӣ андешида шуд. дастоварди дигаре ки дар хадамот дар соли 2024 амалӣ гардид, ин рақамикунонӣ субҳа мебошад, ки дар доираи барномаҳои рақамикунонӣ нишондиҳандаҳои хадамот тариқи электронӣ ба роҳ монда шуданд. дар соли 2024 танзими воситаҳои нақлиёт дар шаҳри душанбе воситаҳои нақлиёти сабукрави таксӣ ки бевосита аз шаҳру ноҳияҳо бо рақамҳои силсилаи ТТ 0708 вориди шаҳри душанбе мегардиданд, пешгирӣ карда шуда ва воситаҳои нақлиёти сабукрави таксӣ ки бо муҳаррики сӯзишвории ҳаракаткунанда солҳои қаблӣ дар шаҳри душанбе фаъолият мекард, бевосита бо корбарии кормандони хадамот воситаҳои нақлиёт аз шаҳри душанбе бароварда шуданд ва ба ҷои воситаҳои нақлиёт дар доираи квотаҳои муқарраршуда дар ҷамъият ширкатҳои нақлиётҳои барқӣ имрӯз фаъолият намуда истоданд. дар хадамоти давлатӣ назорат танзим дар соҳаи нақлиёт, хизматрасониҳои нақлиётӣ, умуман хизматрасонӣ ва пардохти маблағҳои ҷаримаҳои протоколҳои вайронкунии маъмурӣ ғайринақдӣ пардохт карда мешуданд ва ба бюджети ҷумҳурӣ ирсол карда мешаванд. бо мақсади баландбардоштани рақобатпазирии иқтисодиёти миллӣ ва беҳтар намудани вазъи экологӣ дар мамлакат, барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 таҳия ва бо қарори ҳукумати мамлакат аз 31 октябри соли 2022 тасдиқ гардид. барномаи мазкур дар асоси механизми шарикии давлат ва бахши хусусӣ барои азнавкунии парки воситаҳои нақлиёти автомобилӣ пешбинӣ шуда, бо татбиқи он ҳиссаи воситаҳои нақлиёти барқӣ дар парки умумии воситаҳои нақлиёт рӯз аз рӯз меафзояд. бо пешниҳоди сабукиҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз воридшавии нақлиёти барқӣ ба кишвар хеле хуб ҷараён дошта, дар истифодабарии чунин нақлиёт ва ҳавасмандии аҳолии кишварро дар хиёбону кӯчаҳои шаҳр ва худ умуман дар миқёси кишвар мушоҳида мекунем. дар 11 моҳи соли 2024 беш аз 13 000 адад нақлиёти барқӣ ба кишвар ворид гардида имрӯз мавриди истифодабарӣ қарор доранд. барои рушди нақлиёти барқӣ низ стандартҳо таҳия гардиданд. 9 та стандарт аз ҷониби мақоми миллӣ оид ба стандартони ин стандартҳо аллакай қабул гардида ба рӯйхати стандартҳои миллӣ низ ворид гардиданд. барои рушди нақлиёти барқӣ имрӯз дастурамалҳои корӣ ҷиҳати таъмини бехатарӣ барои нақлиёти барқӣ ва нақлиёти гибридӣ таҳия гардидааст, ки ин рӯзҳои наздик аллакай дастраси тамоми ронандагону корхонаҳои нақлиётӣ ва он нуқтаҳои инфраструктурие ки барои нақлиёти барқӣ ҳастанд пешкаш мегардад. дар соли 2024 887 хатсайрҳои мусофирбарӣ дар тамоми ҷумҳурӣ амал мекарданд, ки 771 хатсайр ба воситаи муассисаи давлатии нақлиёти автомобилӣ ва хизматрасонии логистикӣ ба корхонаҳои нақлиётӣ вобаста гардид тариқи озмун ва дар ин хатсайрҳо ба мусофирон хизматрасониҳои нақлиётӣ расонида мешаванд. таъмини мунтазам ва бехатари ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои мошингарди мамлакат ҳама фаслҳои сол ба уҳдаи муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳои мошингард мебошад. соҳаи нигаҳдории роҳҳо аз 64 муассисаи давлатии нигаҳдории автомобилгард дар ҳайати 6 муассисаи давлатии вилоятию минтақавӣ иборат аст. ҳаракати доимӣ ва бехатари воситаҳои нақлиёт тавассути роҳҳои мамлакат новобаста аз барфу борон, кушода будани роҳҳо аз фаъолияти босамари муассисаҳои давлатии нигаҳдории роҳҳо вобаста мебошад. дар давоми соли 2024 бо истифода аз маблағҳои бюҷетӣ барои нигоҳдории роҳҳои автомобилгар пешбинӣ шуда
16 کیلومتر راهو асфальтпӯш гардида 287 километр шағалпӯш карда шуданд. Инчунин 233 адад пулу 129 адад қубур таъмир барқарор карда шуд. Дар баробари ин бо мақсади кабудизоркунӣ намудани ҳамшафати роҳҳои автомобилгади ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамшафати роҳ, яъне қад-қади роҳҳои автомобилгади дорои аҳамияти байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ дошта зиёда аз 26 000 бех ниҳолҳо шинонида шудааст ва бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгар низ 1506 адад аломатҳои роҳ шинонида шудааст дар давоми соли 2024. бо истифода аз маблағҳои барои таъмири асосӣ пешбинӣ шуда низ 21 километр роҳ ва 5 адад қубур низ таъмиру барқарор карда шуд. рафти иҷрои корҳои зимистонгузаронӣ дар муассисаҳои давлатии нигоҳдории автомобилгади шаҳру ноҳияҳои кишвар тибқи нақша пурра, яъне захиранамои маводҳои зидди лағжиш, сӯзишвории дизели ангиш ва ҳезум ба роҳ монда шуд. аллакай истифодабарии онҳо рафта истодааст ва ба ҳолати имрӯза маводҳои зидди лағжиш, яъне ки бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгар 21% аллакай маводи зидди лағжиш истифода гардид, 22% сӯзишвории дизелӣ, 24% ангиш ва 20% ҳезум аллакай истифода карда шудааст. барои иҷро намудани корҳои зимистонгузаронии солҳои 2024 солҳои 2025 дар умум 48712 метри куби маводи зидди лағжиш захира карда шуд, 176690 литр сӯзишвории дизелӣ, 235,4 тонна ангишсанг ва 446 метри куби ҳезум захира карда шудааст ки тибқи нақша пурра, яъне 100% захира ба роҳ монда шудааст ва истифодабарии онҳо низ аллакай ҷараён дорад. агар дар фасли тирамоҳу зимистон бартараф намудани тармаҳо, мунтазам тоза намудани роҳ аз барф ва коркарди он бо маводи зидди лағжиш аз вазифаҳои асосии кормандон ба ҳисоб равад, дар мавсими гармо таъмиру таҷриди роҳ, рафъи паёмади бориши борон, омадани сел, лағжиши кӯҳпора, соҳилмустаҳкамкунӣ самти асосии фаъолияти кормандони ин муассисаҳо мебошад. бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва таъмиру нигоҳдорӣ намудани роҳи автомобилгади аҳамияти маҳаллӣ дошта, бо мақсади иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 639 аз ҳисоби маблағгузории мақомотҳои маҳаллӣ низ дар соли 2024 низ 11,9 миллион сомонӣ маблағгузорӣ гардид ки дар дораи ин маблағ роҳҳои автомобилгади дорои аҳамияти маҳаллӣ дошта 8,1 километр роҳ ва 8,1 километр роҳ асфальтпӯш карда шуд ва 41 километр роҳ шағалпӯш карда шуд. инчунин 8 адад пулу 2 адад қубур низ таъмиру барқарор карда шуд. дар соли 2024 бо дастгирии соҳибкорон ва саҳми аҳолӣ зиёда аз 270 миллион сомонӣ дар пешрафти рушди роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта кӯчаҳо, маҳаллаҳо ва роҳҳои байни хоҷагӣ дастгирӣ карда шуд ки дар дораи ин маблағ зиёда аз 624 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта асфальтпӯш карда шуданд ва 672 километр шағалпӯш гардид. инчунин 15 адад пулу 4 адад қубур низ таъмиру барқарор карда шуд. дар давоми соли 2024 дар натиҷаи рух додани офатҳои табиӣ дар баробари дигар соҳаҳо ба хоҷагии роҳҳои автомобилгар низ зарар расид ки маблағи умумии зарари ба хоҷагии роҳҳои автомобилгар расида шуда дар натиҷаи рух додани офатҳои табиӣ ин маблағ 43 миллион сомониро зарар дод ки дар натиҷа 152 километр роҳ ва 22 адад пулу 10 адад қубур зарар диданд ва дар натиҷа дар муҳлати кӯтоҳтарин роҳҳои автомобилгарде ки дар натиҷаи рух додани офатҳои табиӣ зарар дида буданд пурра бартараф карда шуданд ва иҷрои корҳои барқарорсозӣ идома дорад. дар соли 2024 пешравиҳо дар татбиқи дуюм ҳадафи стратегии кишвар раҳоӣ бахшидани мамлакат аз бумбасти коммуникатсионӣ ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ба таври назаррас ба чашм расиданд. бунёди роҳҳои дорои аҳамияти минтақавию байналмилалӣ, ташаккули инфрасохтори муосири нақлиётӣ ва коммуникатсионӣ дар қатори дигар дастовардҳои даврони истиқлолият барои боз ҳам беҳтар шудани некуаҳволии сокинон ва пешрафту тараққиёти иқтисоди миллӣ нақши басо муҳиму арзишманд дорад.